иншооти мазкур муассисаи машваратӣ буда документот ки 100% боша боз кай хоҳӣ метавонӣ барай. Ҳозир худат пурра нелегální қарор дорӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат видеоро тамошо кунед ва ҳатман лайк бигзоред. Бародарое ки дар шаҳри Москва қарор дорем, барои шумора стоматологи тоҷик дар кор боша, агар рақамҳои телефонаш мебарояд зангаш бизанед, нархи арзон қатӣ метавонед ки рафта дандонои худтона табобат бикунед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо маркази нави омӯзишӣ барои муҳоҷирон пеш аз сафар ба Федератсияи Русия. Дар шаҳри Душанбе боз як маркази машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ кушода карда шуд. Дар кушодашавии ин марказ вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. Чунин марказҳо дар шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар, Хорух таъсис ёфта ба номгӯи ташкилоти хадамоти муҳоҷиратии Вазорати меҳнат дохил мешавад. Иншооти мазкур муассисаи машваратӣ буда, фаъолияташро дар самти ташкилу расонидани машварат, омодасозӣ ва мутобиқшавии муҳоҷирони меҳнатӣ шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ мондааст. Ҳамзамон дар марказ ҷиҳати фарогирии шаҳрвандони бекор ва шахсони беихтисос ба омӯзиши касбӣ курсҳои кӯтоҳмуддати якмоҳа ва думоҳа ташкил ва баргузор карда мешавад. Чӣ хеле ки медонед, маркази муҳоҷиратӣ дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо ташкил карда ва ба истифода дода шудагӣ буд ва аллакай дар шаҳри Душанбе маркази муҳоҷиратӣ дуюм филиали худша кушода кард барои нафарҳое ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд ва пеш аз сафар карданашон мехоҳанд ки ягон чиза аз худ кунанд, то рафта дар уҷа баъдан ба мушкилиҳо дучор нашаванд. Ин буд як информатсияи нав. Бародарони азиз, комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволот ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунем. Як нафар нависонда: ассалому алайкум, як савол доштам, илтимос ҷавоб медодем. Мана шавҳарам дар хизмат, ман хати бачаам Тоҷикистон рафтанем. Метавонам бе давернис бирам? ЗАГС дорем. Не, мутаассифона наметавонем. Вақте ки давернис набоша, граница гузаштан иҷозат наметиҳам. Шикорчӣ нависонда: салом ака, ман таваллудам 2000. Мақсад ман моҳи феврал 27 бишам. Мара хизмат намебаранд. Ай и баҳо. Моҳи февралда ки 27 сола шиден, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед. Шаха нависонда: салом, ман моҳи январ аз Россия баргаштам. Дар муҳлати чанд моҳ метавонам боз ба Россия равам. Вақти биромаданат агар ягон проблема нокарда биромадагӣ бошӣ, қарздор набошӣ ё ягон ҷарима накарда бошӣ, документот ки 100% боша, боз кай хоҳӣ метавонӣ барай. Ҷумъахон Бозоров нависонда: салому алайкум, Сорубон ҳамун приложение барои чӣ бошад? Дер спори патент месӯза гуфтем. Пешакӣ раҳмат. Ӯ ягон ҳамун приложение нестай. Яъне и ҳозир ҳамихе система шидагие ки бо тариқи автоматӣ система патенти шуморо бекор мекунад, дар ҳолате ки як рӯз дер пулша биспоред агар. Улуғбек нависонда: салому алайкум акай Сорубон, 3 бор нависестам, ҷавоб нест. Ман моҳи май омадам Москва, патент споридам надод, гуфтанд соли дига моҳи март биё. Ҳозир ман Москва даем то моҳи декабр кор кунам. Соли дига метавонам патент гирифта. Ҳозир ман бо реестр даем. Пешакӣ раҳмат. Ҳозир худат пурра нелегální қарор дорӣ. Ту патент надорӣ, кор кардасти, як димаш ки дар реестр қарор дорӣ. Агар ки дастгир кунанд, ра автоматӣ депорт мекунанд. Соли дигарам омада патент гирифта наметавонӣ. Халифаев нависонда: салом ака, номерота ё ватсапта рӯй кун илтимос. Бародари азиз, савол дошта бошӣ бинависон, иншааллоҳ ҷавоб мегардонем дар видеои дигар. Садр нависонда: салому алайкум ака, ман як солши дар Россия трудовой договор карда будам. Имсол продлит кунам гуфтам, меган дар база нест трудовой договор. Граница бирам, проблема намешава. Гузарам граница, меша документ карда. Бале, мешава документ карда. Мақсади гап ки шумо регистратсиятон ки ҳаст ҳозир, патент ки споридесед, ҳамиш плюсҳо ҳаст барои шумо, барои абрадна дуромаданатон. Меҳрубон нависонда: ака, ба паспорти миллӣ ба Ӯзбекистон рафта мешавад ё ин ки не?
мутаассифона ҳозираша намешавад. Як нафари дигар нависонда: салом акай Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ин ки не? Не, ҳозир сар шидагӣ нест. Як нафари дигар нависонда: салому алайкум, ака ман ҳозир метавонам рафта муроҷиат кунам ва хидмат документ кунам. Яъне бе граница баромадан. Бе граница баромадан мақсади гап ки агар шумо ҳамин вақт кор кардаиста бошед ва трудовой договор дошта бошед, бе граница баромадан просто метавонед патентона продлит кунед. А вақте ки бе ягон документ шумо чанд қай ки дар Россия гаштаистен, мутаассифона хеле вариант нестай ва намешавад. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com